салом бинандагони азиз, ровии шинохта ва ҳунарманди садову симои тоҷик Мунира Ҳакимова рӯзи 23 майи соли равон дар синни 63 солагӣ аз дунё даргузашт. Воқеан Мунира Ҳакимова ахтари тобони фарҳанги тоҷик, дастоварди санъати суханварӣ, ганҷи миллат буд, ки моро тарк гуфт. Ба гуфтаи наздикони Мунира, ӯ аввалҳои моҳи май бемор шуда аввал дар хона ва сипас дар маркази тиббӣ ба номи Карим Аҳмадов, маъруф бо номи Якум Советский, табобат мегирифт. ӯ аз бемории илтиҳоби шуш ранҷ мекашид. Мунира Ҳакимова қаблан роҳбар ва ё директори Кохи Ҷомӣ буд. ба ғайр аз ин, Мунира дар телевизиони Тоҷикистон ва радиои тоҷик кору фаъолият кардааст. Номбурда модари 4 фарзанд буд, ки фазои хона ва саҳнаи тоҷикро гузошту рафт. Мо ҳеҷ, замона ҳеҷ, дунё ҳама ҳеҷ. Эй ҳеҷ зи баҳри ҳеҷ, бар ҳеҷ мапеч. Донӣ ки зи одамӣ чӣ мемонаду бас? Меҳр аст, муҳаббат аст, боқӣ ҳама ҳеҷ. Манзили охиратат обод. Мунира Ҳакимова. мо ҳама шуморо дӯст дорем. меҳру муҳаббати шумо дар қалби